Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ҳамватанон. Имрӯз барои мо подписчики хеле азизи мо Латофатбоно, ки дар шаҳри дар Федератсияи Россия зиндагӣ мекунад, хабар дод, ки онҳо сиёалафро диданд. Шумо медонед, ки сиёалаф ин як бисёр ҳам алафи бисёр ҳам рӯзҳо мегӯянд, ки горни лук чёрная трава ва бисёр дар тарафи ҷануб бисёртар мешавад, дар тарафи Ваҳдат, дар тарафи Дарвоз, Ромид. Ва имрӯз Латофат дар ҳавлияшон ин алафро ёфтааст, яъне сиёалафро. Аз сиёалаф барои мо суп тайёр кард, яъне мо сиёалаф мекунем ҳамамон. Ҳозир то ба охир ролики моро тамошо кунед. Сиёалаф бисёр ҳам фоиданок аст барои организми инсон, аз ёд бой мебошад. Ва дӯстони русскоязичные шнида гуфтанем, ки салом алейкум, друзья. Сиёалаф – это по-таджикски сиёҳ алаф, чёрная трава, горный лук и чем-то похожа на черемшу. Растет высоко в горах, содержит очень много йода. И посмотрите наш ролик до конца. Этот суп очень полезный, вкусный. Кадбонҳои азиз, шумо медонед, ки барои тайёр кардани сиёалаф ним пиёла, як стакан биринҷ сиёалаф худаш вобаста ба ҳамон мебинед, ки дар дегтон чӣ қадар ғунҷоиш мебарад. Об, намак лозим аст ва агар қатиқ, кефир, чакаи тоҷикӣ бошад беҳтар аст. Барои ин аввал биринҷиро хуб мешӯем. Биринҷиро хуб шуста, аз крахмал тамоман тоза карда дар дег об меандозем. Мебинед, ки вобаста ба биринҷу ба сиёалафи гирифтаатон. Масалан, ҳозир дар бозорои Душанбе сиёалафа банча када мефурӯшанд, вале Латофат ҳамихе свежи чинд ҳозир диден ҳаматон. Ташаккур Латофатбоно, дастон дарда набина. Ана ки дега при ов кадем да дрыныш мо биринҷа андохтем. Биринҷи мо ҷӯшидестай. Аввал меҷӯша, баъд алови пастар, яъне средний. Вале мо дигахе мекунем Латофатҷон. Мо аввал сиёалафа меҷӯшонем, баъд биринҷа медозем. Шумо баръакс мекарди. Ҳар кас як сирру асрори катбонугии худша дорад. Акнун сиёалафа тоза шуштем, 1 сантиметр бори мо мисли вай кабутӣ тоза эвай кардем, реза кардем. Ҳар кас ҳар хел реза мекунад. Ман калон реза мекунам, барое ки ба об меша. Ак ба обе ки биринҷи мо аллакай пухт, мо меандозем сиёалафа. Нигоҳ кунед, бисёр ҳам хӯроки бамаза аст. Ва дӯстои азиз, касе ки сиёалаф мехӯрад ҳатман айёд бой мешавад. Як соли дароз организми шумо пури ёд аст. Дар баъзе ҷоҳо сиёалафа қоқ мекунад, вале дар Германия ман сиёалаф надидем. шояд ком ҳастай. бисёр хурсанд шудем, ки Латофат вақте дар прямой эфир гуфт, ки ман сиёалафа ёфтам. Ман хурсанд шудам, гуфтам барои мо рецепт тайёр карда фиристоне ва ин зеби канали мо мешавад. Ташаккур ба шумо Латофатбоно. Акнун ки сиёалафа ба болои биринҷ андохтем, нигоҳ кунед, дар амо алови средний пухтан мегирад ва оҳиста аз ҳисоби ёд сиёалафи мо аввал кабуд мешавад, баъд кабути нофармон мешавад ва як бӯи хуш хонаро фаро мегирад. Сиёалаф бисёр ғизои табобатӣ аст ва аз витамини Б бой мебошад. Дӯстони азиз, витамини баъд ёд бой мебошад. Шумо барои ҳар баҳор кӯшиш кунед, ки сиёалаф хӯред. Мардуми кулоб гуфтанд, ки дар тарафи мо сиёалаф намешавад. Шояд ки дар ӯ тарафо тамоман сиёалаф нарояд ва ино аз сиёалаф бехабаранд, вале дар тарафи Ваҳдат, Дарвоз ва тарафи дигари ҷануби Тоҷикистон сиёалафа бисёр истеъмол мекунанд барои ёд, барои бисёр бамаза буданаш. Мо чанде пештар холаи Гулизор аз Шоразми Ваҳдат ба мо фиристод чӣ тавр аз сиёалаф нон пухтан, фатирӣ бо сиёалаф пухтан. Ҳаматон тамошо карда будед. Нони ҷоҷӣ мегуфтанд. Ана акнун нигоҳ кунед, сиёалафи Латофатбоно пухт. Дар охир нигоҳ кунед, намак меандозем мувофиқи табтон. Тамом. Ягон чизи зиёдтӣ дар андохтан лозим нест. Вале дар баъзе минтақаҳои Тоҷикистон мо медонем, ки дар сиёалаф камтар орд меандозанд, пиёз меандозанд бирён када. Лекин сиёалафи Латофат пухтагӣ чиста сиёалафи бамаза омадагӣ. Ба фикри ман ай буш, гӯё ки буш ба ҳамин камера дар димоғи ман расидестай. Бисёр мара хурсанд карди Латофатҷон. Ман қариб 3 сол шид сиёалаф нахӯрдам.
ва бисёр дилам гум зад, пазмон шудам. Як ҳиссиёти хеле хуши ва тандурустӣ маро фаро гирифт, ки ту дар ҳамин Россия қадар ҳунарҳои тоҷикиро истифода мебарӣ, бисёр хӯроки бамазза, полезния барои зиндагӣ. Ман хаёл кардам, ки ман қатъи шумо сиёҳалаф хӯрдистам. Ташаккур, латофатбону. Чӣ гуфтед, тамошобинони азиз? Шумо ҳам аз ин ҳаловати тоза бари бӯи сиёҳалаф ба димоғтон расид ба фикрам. ин сиёҳалаф дар Россия мешида. Бисёр ҳам хурсанд шидем аз латофати азиз. нигоҳ кунед. лайк монданро фаромӯш накунед, обуна шуданро низ. дӯстои азиз, дар ҳамин ҷо бо шумо хайрухуш мекунем. ба латофат умри дароз, тани сиҳат мехоҳем. латофат бону мо тамоми рецептҳои шуморо интизорем. Не забудьте поставить лайк, мои друзья, мои хорошие друзья. Спасибо за внимание.